ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия мехоҳад ки Мераб Двалишвили ба вазни ним сабук барояд ва барои дуюм камарбанд зидди Александр Волконовский ҷангад. Мераб ҷангвари беҳамто аст. Ман аллакай ба ӯ гуфтум ки ту бояд ба дигар вазн бароӣ, чунки ман медонам ки Мераб 100% имконият дорад ки дуюм камарбандро соҳиб шавад. Ман ягон шубҳа надорам ки дар муҳорибаи ӯ зидди Волконовский чӣ гап мешавад. Ман медонам ки ин муҳориба бо ғалабаи Мераб ба анҷом мерасад, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Мераб дар вазни худ қариб бо ҳамаи довталабон ҷангидааст ки аллакай бо баъзи онҳо дуборӣ ҷангида истодааст, лекин ҳоло ӯ ният надорад ки ба дигар вазн барояд. Худи Мераб чанд рӯз пеш гуфт ки Волконовскийро чунин сахт эҳтиром мекунад ки зидди ӯ ҷангидан намехоҳад. Аз ин ҷо гуфта мешавад ки агар дар вазни ним сабук чемпиони дигар пайдо шавад, пас шояд ки Мераб ба вазни ним сабук барояд. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта турнири UFC Fight Night дар Канада баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Ренье Деридер ва Брендон Аллен шуд. Аз аввал Ренье Деридер бояд ки бо Энтони Эрнандес меҷангид ва ғолиби муҳорибаи онҳо рақиби навбатии Ҳамза Чимаев мешуд. Лекин Эрнандес осеб гирифт ва аз муҳориба даст кашид ки ба ҷои ӯ ба ин муҳориба Брендон Аллен баромад. Бисёриҳо боварӣ доштанд ки агар Деридер дар ин муҳориба пирӯз шавад, пас рақиби навбатии чемпион Ҳамза Чимаев мешавад, лекин Аллен ин нақшаро барбод дод. Брендон Аллен Деридерро чунон хаста кард, рӯҳан шикаст дод ки Деридер ба панҷум раунд набаромад. Ҳамин гуна Брендон Аллен дар муддати кӯтоҳ ба муҳориба баромада бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. Чемпион Ҳамза Чимаев ки ин муҳорибаро дар пахши мустақим тамошо мекард, оиди бохти Деридер чунин суханҳо навишт: Деридер ахлоти калон, ин ахлот таслим шуд, навиштааст Чимаев. Ва дӯстон, баъди ин муҳориба акнун ягона довталаб барои камарбанди Ҳамза Чимаев Насруддин Эмавов мемонад ва бо эҳтимоли калон мо шумо муҳорибаи онҳоро хоҳем дид. Ана оиди Брендон Аллен бошад, пас ӯ баъди ғалаба ба Ҳамза Чимаев ва дигар ҷангварони топи вазни худ визов дод. Чимаев, ба ту греплери хуб дар кор аст? Рақиби гурусна ва ҷавон мехоҳӣ? Биё ин корро мекунем. Агар ки не, пас Дрикус, ту дар куҷоӣ? Ман аллакай дер боз шуд ки бо ту ҷангидан мехоҳам. Агар ки ту низ розӣ нашавӣ, пас Шон Стрикланд вақти қасд гирифтан омадааст, гуфтааст Аллен. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки муҳорибаҳои пурраи имшабаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрипид шуда. Боз дар ин турнир проспект аз Владикавказ Азамат Бекоев баромад кард ки рақиби ӯ дебютант кикбоксёри сатҳи ҷаҳонӣ ва шарики спарингии Алекс Перера Юсри Белгариев шуд ва Юсри Азаматро дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода 8 ғалабаи пайдарҳами ӯро манъ кард. Пеш аз ин муҳориба Азамат дар чанд интервюи худ гуфта буд ки Ҳамза Чимаевро манъ карда метавонад. Гӯштини ӯ аз гӯштини доғистониҳо ва чечениҳо зуртар аст ва баъди чунин мағлубият Чимаев чунин суханҳо навишт: Настрениём нест шуд, навиштааст Чимаев. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Ҳамза Чимаев аз якум рӯзи худ дар ташкилоти UFC то ба ҳол ягон сухани ҳарифони худро беҷавоб намемонад ва доимо ба онҳо ҷавоб медиҳад, лекин аввал натиҷаи ҷанги онҳоро интизор мешавад. Ба фикри шумо дӯстон, Ҳамза Чимаев кори хуб кард ки чунин ҷавоб дод ё ин ки бояд аҳамият намедод? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.